даври ниҳоии озмуни донояк дар китобхонаи оммавии вилоятӣ ба номи Тошхоҷа Асерӣ бо иштироки кӯдакону наврасон, ки бевосита дар барномаи ояндасоз муаррифӣ шуда буданд, бо иштироки роҳбарият ва кормандони китобхона, масъулони озмуни донояк доир шуд. дар оғоз муҳаррири барномаи ояндасоз Адиба Қаҳҳорова доир ба муҳтавои озмун ба ҳозирин маълумот дод. қайд кард, ки озмуни донояк аз байни кӯдакону наврасон беҳтарин истеъдодҳоро дарёфт карда тавонист. минбаъд ин ғунчаҳои боғи ватан дар ҷодаи илму дониш боз ҳам қадамҳои устувор мегузоранд. сипас сармуҳаррири радиои Суғд Олимҷон Тошматов зимни суханрониаш аз паёми сарвари муаззами миллат, ки чанде пеш ба Маҷлиси олии мамлакат ироа гардид, ёдовар шуда зикр кард, ки мо бояд наврасону ҷавонони ояндасозро ҳарчи бештар ба илмомӯзӣ ва мутолиаи китоб ва ҳамзамон ихтироъкориву навоварӣ ҷалб намуда, барои онҳо шароити мусоидро фароҳам оварем. дар идома директори китобхонаи оммавии вилоятӣ ба номи Тошхоҷа Асерӣ Баҳром Мирсаидов зимни баромади худ изҳор дошт, ки китоб ягона хазинаест, ки тамоми донишҳои инсонро фаро мегирад ва наврасонро даъват карданд, ки бештар муҳаббат ба китоб дошта бошанд, зеро имрӯз тамоми китобхонаҳо аз ҷумла китобхонаи оммавии вилоятӣ ба номи Тошхоҷа Асерӣ барои хонандагон ҳамарӯза хизматрасонии сатҳи баландро ба роҳ мондааст. бояд хотиррасон шуд, ки дар озмуни донояк кӯдакону наврасон маҳорати ровигӣ, китобхонӣ, сурудхонӣ, навохтани асбобҳои мусиқӣ, рассомӣ, илму ихтироот, актёрӣ, ғолибони озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявиву байналмилалиро муаррифӣ намуданд. ман дар озмуни Тоҷикистон ва Тунезӣ ман ҷойҳои намоёнро сазовор гаштам. Инчунин дар озмуни донояк барномаи ояндасоз иштирок карда ҷойи намоёнро сазовор гаштам. додааст ин зебо ватан, роҳи саодатро нишон, ба навбаҳори умри мо ҳаргиз нашояд хазон. чуноне ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша таъкид менамоянд, кӯдакону наврасон ояндасози миллатанд. радиои Суғд барномаеро таҳти унвони ояндасоз таҳия намуд, ки фарогири самтҳои мухталифи соҳаи маориф мебошад. барнома бо бахшҳои ҷолиб насли навинро ба мутолиа ва омӯзиш ҷалб намуда, бо муаррифии истеъдодҳо имкон фароҳам меорад, то наврасон дар ҷодаи донишандозӣ шавқи бештар пайдо намоянд. ман ғолиби даври вилоятӣ озмуни ҷумҳуриявӣ фурӯғи субҳи донои китоб аст аз рӯи номинатсияи хондан ва зиёд кардани осори адибони бачагона иштирок намуда дар даври шаҳрӣ ва вилоятии озмуни мазкур сазовори ҷойҳои намоён гардида ба даври ҷумҳуриявӣ рохат гирифта. дар даври ҷумҳуриявӣ шод аз он ҳастам, ки бо адибони китобхону китобдон ҳамсуҳбат гардида сазовори ҷойи ифтихорӣ гардидам. ман фахр аз он дорам, ки дар озмуни донояк иштирок намуда ғолиби озмун гардидам ва мехостам миннатдории худамро расонам. боиси хушнудист, ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон طول 3 سال است که آزمون‌های سطحی جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است. تاجیکستان وطن عزیز من و دوام 1 سال می شود که آزمون علم فروغ معرفت بر راه مانده شده است. این ما کارمندان ساحه روزنامه‌نگاری را بسیار خوشنود گرداند، زیرا در سمت انعکاس و پیگیری این تشبث پیشوای ملت سهم خود را گذاشتیم. همچنین در پرتو همین آزمون‌های جمهوریوی کارمندان رادیوی سوخت تصمیم گرفتیم که آزمون دانایک از برنامه آینده‌ساز را بر راه مانده باشیم. در طول 3 مرحله که این آزمون طریق رادیوی سوخت موج 101.1 FM پخش گردید، نورسان و کودکان بسیار بالیاقت اشتراک کردند و ما توانستیم بین آنها صاحب استعدادها را دریافته باشیم. ба роҳ мондани озмун ва иштироки фаъолонаи насли ояндасози миллат аз он шаҳодат медиҳад, ки сол то сол таваҷҷӯҳи кӯдакону наврасон ба китобхониву донишандӯзӣ ва аз худ намудани илмҳои замонавӣ бештар гардида истодааст. идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд минбаъд низ баҳри ҳавасманд гардонидани дӯстдорони илму адаб аз байни наврасон озмунҳои мухталифро ба роҳ мемонад.